Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom DJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 29 декабри соли 2021 1000 рубл 152 сомонӣ буд 40 дирам, $100 1130 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархи хона ҳамагӣ аз 75 000 сомонӣ сар мешавад. Аз шаҳри Душанбе дӯстони азиз замини арзон ҳаст, квартираҳои арзон ва хонаи фурӯшӣ ҳамагӣ бо нархи $12000 ҳам ҳаст. хулас вариантҳои хуб бисёра, на танҳо аз шаҳри Душанбе, аз дигар шаҳрҳоям ҳаст. барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар курай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонагам бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар цоколни этаж. дӯстони гиромӣ, цоколни этаж кадоме надонад, ин таги якум ошёнаи бинои навастройка мебошад. полу подвалш меган, хали майдача трезача дорад. хона ремонти нав дорад. дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст, наздикии роҳи Калонда, бари кафеи дӯсти Амирхон ва парки нав. нархаш 190 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. масоҳати заминаш 8 сотиқ, ду дар хона, як калидор, баня дорад. хонаҳо 5 ба 3 мебошанд. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ. обсвет ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. Куруксойда ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Зафар. 6 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона, кухни, ҳамом ҳамаш ҳаст, калидор ҳам дорад. нархи хона ҳамагӣ $12000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, участка ба номи Сафаралӣ Зарипов, кӯчаи Шакархон. 110 000 сомонӣ мебошад. бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ду хона, кухни, баня, кат ҳаст. 3 сотиқ замин мебошад. хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Зафаробод, якум участка, кӯчаи Исмоил Эргашевда ҷойгир аст. 8/1. ҳавлӣ аз 5 сотиқ иборат мебошад. ҳама шароит дорад. ҳама хона ремонти миёна, оби нӯшокиам дорад. нархаш 270 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои 45 96 WhatsApp доранд. ошхона, тагаш подвал дорад. 6 дар хона, ду оғул, ду шипан, якташ ба говхоб меравад, яктаи дигашда алаф мегирад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Нодира 86/3. назди таксиҳои Душанбе Хуҷанда ҷойгир аст. аз роҳи Калон то хонае тақрибан 200 метр мебошад. 3 дар хона дорад. як веранти 16 ба 13 метра дорад. подвалаш 3 ба 9 мебошад. ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. 4 сотиқ замин, ҳоҷатош 100%. нархаш 320 000 сомонӣ. боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, Пештараленский район, пости Чоракоронда ҷойгир аст. кӯчаи Маърифатӣ. 4 сотиқ замин, ду подвал дорад. 4 дар хона бо 3 таи дига дар Болошай. нархаш $24000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, территорияи Южнида ҷойгир аст. Дӯстони азиз, 4 сотиқ замин, 4 дар хона, нархаш $70,000. боз савдоам мешавад барои харидорои конкретни. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. Дӯстони азиз, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. ва дӯстони азиз, ҳамин ҳавлии фурӯшӣ бениҳоят ремонти аҷоибот дорад. боварӣ донам махқултон мешавад. абзори ҳамин ҳавлӣ дар комментарияи видео ма махсус ссилкаша мемонам. марҳамат дароин тамошо кунед. соҳиби ҳамин ҳавлӣ дута хонаи фурӯшӣ дорад. ҳар дуи хонаҳошона ман ссилкашона дар комментария мемонам. ба ҳазур дароин видео абзоршона тамошо кунед. бениҳоят ҳавлии аҷоибот мебошад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, айниқтараш бигем заминҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута ҷойгир аст. поёни корвонда дута замин аст. якаш 6 сотиқ замин, нархаш $160,000 сомонӣ. дигариш 4 сотиқ замин, нархаш $120,000 сомонӣ. мактаб, бозор ва магазин дар наздикишай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия, Имо ва WhatsApp доранд. соҳибаш аз срочна сум дар корай ба хотири ҳами арзон мефурӯшанд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдаки пеши психбольницада. 3 дар хона, баняш дарунда, верандам дорад. 4 сотиқ замин мебошад. пеши рай калонда тақрибан 100 метр ба роҳи калона мебошад. обсвет дорад, шкатур евромонтаж кардагиай, як бараки дигаам дорад. мактаб қарибай дар чихеле ки гуфтем пеши психбольницада ҷойгир аст. нархаш бо маслиҳат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонагам бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. худи дом аз 5 ошона иборат аст. коробка мебошад. соҳибаш мегӯяд ки об, свет, канализатсияи шаҳрӣ ҳуҷҷатош 100%. дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст, дар Зарафшон. лекин тамошобинони гиромӣ аниқ гуфта наметавонам дар куҷои Зарафшон ҷойгир аст. нархаш $170,000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курхонтепа. ду хонагам бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои новостройка. хона беремон мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар пеши бозори Нихӣ. дом лифт дорад. пешаш дар садик мактаб ҳаст. документ кардагиюм, мегӯяд соҳибаш. нархи хона $230,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ду хонагам бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. хона беремон мебошад. коробка. соҳибаш мегӯяд ки доми нав 1 ва 2 хонагӣ ҳаст. кабинет барои иҷораам ҳаст. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. нархи ҳамин хона бошад $240,000 сомонӣ. савдоам мешавад. доллар ва рубл дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонагам бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои новостройка. хона беремон мебошад. коробка. дар бинои тайёри новостройка дар маҳаллаи Гипрозем, кӯчаи Навбаҳор ҷойгир аст. бино бо ҳама шароитҳои заминавӣ сохта шудааст. ягон камбудӣ надорад. нархи хона $281,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ду хонагам бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар ҳаштумо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва пеши стадиони навда ҷойгир аст. бо свет ва лифт таъмин аст. стансияда. нархаш $202,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад.
алиша мешавад, метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. Раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо кардед. Агар ягон камбудӣ агар аз тарафи мо бошад, аз шумо эҳтиромона бахшиш мепурсем ва хоҳиш мекунем дар комментария нависед хатогии моро. То боздид, барори кор шумода. Худо нигаҳботон бошад.